Салом алейкум баҳодури азизу ҷон, подписчикои гиромии шербачаҳо, ҳама каса хуш омадед ба канали ма Фирӯзшоу 01. Рӯз ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз омадем мошинбозори шаҳри Душанбе. Кӯшиш мекунем ай байни ин мошино якчанд мошини беҳтаринша ба навор бигирем, пешкаш шумо кунем. Ай ҳамат хоҳиш дар омадан барба лайкро бизанед, кадоме ки дар канали мо меҳмони, ҳатман дар канал обуна шавед, зангула канал биседамон, ки ҳамин ҳар рӯза видео бипартем, ба шумо сообщение ш бирояд. Баҳодуро, ва шумо чӣ нам мошин дар кор бошад, ҳатман дар зери комментария бинависед, мо кӯшиш мекунем дар навори оянда пешниҳоди шумо кунем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, дастгирӣ бошед, лайкҳоро бизанед. Бародари азиз, Опел Астра F ёфтем дар кузови седан, соли 1997 сол. Аби мотори 1.6 простой, бензин, газ ардаш кор мекунад. Як сола ҳуҷҷат УТС ҳама чӣ карга мегам, мошин беҳтарин ҳолата қарор дорад. На, я бо бинед чӣ хелай, баллонои навқати, дискош, ҳолати краска нарушка. Задагӣ, пустагӣ ягон надорам, мошин краскаш бесарапе, на. На ҳолати баллонош. Капош. Ҳолати багаж бардора. На умуман. На заводской пломбои хучай. Не ҳолати аркош гуфтем, балнои навқати, ҳолати салон шавем. Ана даро қиб ручной, салонш латаги тоза, салафан печ бардорам. Букават кага пони худ тоза ка мошин рабин чӣ хелай, поликош, не ҳолати потолокаш. Ана дарои пеш ручной, бародарои азиз, ана газ, гази простой, коробка механик, системаи музикаш дура мегам. Ана 334 000 пробег. Ана мошинча тоза, люк ҳам дошта боша. Кансераш кор мекуна? Кансер надорам мега. На ҳолати пеш бародаро бинед чӣ хелай. Краскаш бесабабия. На ҳолати тагш ҳавоя бор мебинем. На ҳолати тагш. Тага балан капочам якшой. Мотор ходовой ҳамаш 100% яка. Ҳамаш гаранти хата мега. На ҳолати фарқ бадор, на пломбош бибин чӣ хелай. Умуман задагӣ, пустагӣ ягон чиз надора, на пломбош, на чашкиёш. На заводской яхча, на ҳолати капоташ. На мотор 1.6 простой, на климатор, акклиматор навзага, на хай бинед чӣ хелай мошинча. Тоза ака. Нархира чанд сум гуфтесен ака? Чанд ака? 50 000 бо савдо мешаванд. Мошин грагри гаштаги ака? Мошина шаҳри Душанбе гаштаги. Рақамҳои телефон чанд ака? Пӯшиш тамом. 909 16 39 00. Ами қадар дак меган, ами крелош мега, камтар ранг хӯрдагӣ будаги. Мошинча ягон камбуд надора, хай миёй, ҳуҷҷат тут ҳама чӣ дора, сика мекунӣ мерай. Марҳамат, мошинхоро занг бизанед, ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шаведтон. Бародарои азиз, Мерседес сечка ёфтем, 2000 сол, ҳаби мотор 2, бензин, газ мегам. Мошин беҳтарин ҳолат қарор дорад. Ана ҳаби омида гуфтем. Оза бигӯ чӣ худ то мекард, тамошо кунед чӣ хела. Элегант зай мошин, на ҳолати балонош. Ҳолати аркош. Балонош. Дарои ақиб ручной, мебел салон карга. Салонаш латаги тоза. Мебел салон карга. Коробка автомат. На мебел салон. 167 000 пробег. Мошинча тоза ка бадро. Ягон камп надора, кансери ях, тонировка ва чӣ дора. Ин ҳолати пешаш. Мошин беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотор хадо мега, ҳамаш 100%. Мошин нозада мега. Нархи 40 000 сомон мега, боз муомила дора. Номера ка 933 93 46 79. Марҳамат, кадомит харидор бошӣ, номера кард аз навоёнум, ҳатман занг бизанед, бо хато муомила мекунам. Бародари азиз, Lexus ES ёфтем, 2016 сол, ҳаби мотор сеи гибрид. Мошин беҳтарин ҳолат қарор дорад, як сола ҳуҷҷат, як сола тонировка, ҳама чӣ дора мега. Як бор гирдиш пол худ ози то мехӯрад, тамоша кунед чӣ хеле. Баллони 90%, ҳола дискош, краска нарушка мошинам кор надора. Гибрид гуфтем. Ози поли ҳама чӣ шота метем. Багаж сар мекунем бародаро. Ҳолати багаж бародаро. Ҳолати аркош, фарқнош. Дар рахи электропакета мебе салон кага бадро хайбинен чӣ хелай. Мошин тоза ки на. Кондиционер ҳама чӣ дора. Бо функсия мошин кор мекунад. Чор электропакет, плагоса роҳи гуфтаҳои сиденье лифт, ду пара мультируль, 136 000 пробег, коробка автомат, старт стоп, климат контроль, сиденье лифт гуфтем, гарм кунак, хунук кунак, любой функсияш кор мекунад. Люкаш, монитор, задний камера, пеш камера, ҳама чиш, автопилот, ҳама чӣ дора. Ҳолати пешаш. 265 та гуфти, яка? 265 та? 265 ҳазор сомон мега. Боз муомила дора. Рақам яка 988 77 89 69. 988 77 89 69. Марҳамат, кадомит харидори канканоши, номера кард аз навоменум, ҳатман занг бизанед, хато муомила кан. Лайкҳоро бизанед, дар канал нашайтон. Дӯстои азиз, боз як Опели седан ёфтем, 98 сол, объем мотор 1.6, бензин, газ ҳардуш кор мекунад. Кондиционер ях мега, як сола ҳуҷҷат, сеса тонировкашан як сола мега. Мошин беҳтарин ҳолат қарор дорад. Ана баллони нав хари, ҳолат дискоша бинед чӣ хеле. Краска навшкам кор надорад, фақат мегири, ҳай мекунӣ. Як бор ҳозир ҳама чӣ шуда, бинед чӣ хеле. Аввалан капот ча багажа кушо. Багаж сар мекунем баъдро. На, бинед чӣ хеле. Тоза кай мошин. На, газ таблетка, на умуман задаги пусидаги. На, бинед чӣ хеле. На, пломбош. Мошин задаги пусидаги, ягон чиз надорам мега. Пушиш тамом. Ина ҳолати параш бардоро. Намҷаш кам кам хир хурдаге, сияшага. Ина ҳолати баллон шудем, баллони навқати, ина аркош, дискош. Ҳозир ҳолати салон бинем. Дарои ақиб чия ручная, тонировка гуфтем. Ана салон тоза, чиқозаги. Уи химсаш ҳаста, мошин тоза бардоро. Ана дарои пеша ручной, ана бинед чӣ хеле салон тозак, ана 364 пробег, механик, кондиционер ях, салон тозак, ина бин. Мошин ча ягон кам надора бардоро. На ҳолати пешаш. Яр капочак шо. На, ҳамаи 2024 тонировкашан, ҳуҷҷатшон 2024 карга. Ҳодиро ина ҳолати фартукаш, ина пломбош заги тоза ка. Ман задаги пуштаги на чашкиёш. Хай, одам мефаҳмдагиш мефаҳмад, нафаҳмдагиш намефаҳмад. На мотори як шаши простой. На капоташ. Мошинҷа тоза ка, пушиш тамом ака. Мотор, ходовой кашиш чӣ ака? Ҳамаш 100%, а? Нархира чанд гуфтесе? 58 000 бо муомила доранд. Рақамҳои телефон чанда, ака? 909 15 16 39 00. Марҳамат, кадоме хардори конкрет набоши, номера кад аз наоменум, ҳатман занг бизанед, қатъи нагон муомилаи соз мекунам. Ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шавед. Зиндаву сарбаланд бошед. Бародари азиз, Мерседес Бенз С класс 202 кузов ёфтем, цвети беҳтарин. Соли 1998 сол буда ка, 98 сол буда, 98 сол. Объём мотор 1,8, бензин, газ мега. Ана 6 моҳ тонировка, як сола ҳуҷҷати раҳ мега, ки бо ултиасан ҳама чи карги солона меган. Марҳамат, кадоми мошин хари конкретно, як бор гирди мошин полный худ то мехӯрам, тамошо кунед, бинед чӣ хеле. На ҳолати балонош, на кош рахи ручной. Коробка электропакет мебесалон кага, ду пара мультируль, кондиционер, ях, коробка механик, классик, 142 000 пробег, на салон мебесалон тоза, кондиционер, ях. Хабарро чӣ хел бинем, навоят потолокаш. Мотор, ходовой кашиш чӣ хел ака? Ҳамаш гарант 100%. Чанд сумда нархша? 70 000 бо муомила дора. Бой 70 000 мегам, муомила дора. Рақамҳои телефон чанд, ака? 93 127 24 24. Марҳамат, кадоме хардори конкрет набошед, номера кард аз нао мену, ҳатман занг бизанед, қатъо муомила мекунанд. Ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шавед. Зиндаву сарбаланд бошед.